Ассалому алайкум, домулои муҳтарам, дар бораи оқи падару модар як чизе мегуфтед. Бародарони азиз, оқи падару модар, калимаи оқ асл мо агар яъне маънои калимаи оқа агар нигоҳ кунем, ба маънои тарк кардан, яъне партофтани падару модар мешавад. Инсоне ки падару модарша тарк мекунад, суроғ намекунад, нигоҳ намекунад, эҳтиром намекунад, ҳақшуна адо намекунад. Аммо калимаи оқе ки имрӯз мо мардуми тоҷик яъне ира одат дорем, мегӯем фалония падараш оқ кардааст, модараш оқ кардааст, ин дар таҳти ҳамон ояте ки Худованд барои мо яъне дастур додааст, амр кардааст ки вала тақул лаҳума уффи вала танҳарҳума ва қул лаҳума қавлан карима, дар таҳти калимаи ин оят медорад. Худованд моро амр карда дар хизмати падару модар, дар назди падару модар уф нагӯе, суханҳои қабиҳу баду озордиҳанда барои падару модар нагӯе, гуфтанд ҷаноби Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Яъне ки ин чиза Худованд барои мо амр кардан ки дар назди падару модар фақат суханҳои яъне дилбардорӣ, хурсанд кардан барои падару модар гӯе, яъне суханҳои қабиҳу бад дар назди падару модар нагӯе. Ин далолата дорад. Аммо акун он чанд ваъидҳое ки дар бораи яъне инсонҳое ки падару модара яъне оқи падару модар ҳастанд, иншоаллоҳ чанд ҳадисеро ман инҷа навишта кардаам, иншоаллоҳ мехонам. Ҷаноб Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар як ривояте фармудаанд ки ала унаббиукум биакбари лкабоир, гуфтанд оё ман шуморо хабардор накунам ба гуноҳе ки аз ҳама гуноҳҳои калонтар аст, яъне ба калонтарини гуноҳҳоро ман барои шумо хабар накунам? Аҳли асҳоб гуфтанд бало ё Расулуллоҳ, гуфтанд оре ё Расулуллоҳ, моро хабардор кун. Ҷаноб Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ал-ишроку биллоҳ, гуфтанд якум аз ҳама гуноҳи бузургтару калонтар ба Худо шарик овардан, яъне мушрик шудан, ин гуноҳи нобахшиданӣ аст. Ва дигараш ҷаноб Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд вал-уқуқу лволидайн, дигараш оқи падару модар, шахсияте ки оқи падару модар аст, гуноҳи инам хеле гуноҳи бузург аст. Ва ҷаноб Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд вақте ин суханҳоро мегуфтанд такя зада буданд, аммо аз ҷои худ хестанд, дузону нишастанд ва ҷаноб Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки ала ва қавлу зур ва шаҳодату зур, ала ва қавлу зур ва шаҳодату зур, фама зала яқулуҳа ҳатто қулту ла яскуту. Ровии ҳадис мегӯяд ҷаноби Пайғамбар аз ҷо хестанд, дузону нишастанду ин ҷумлаҳоро такрор мекарданд ки бо аз ҳама гуноҳи бузургтарин сухани дурӯғ гуфтан ва шаҳодати яъне гувоҳӣ дурӯғ додан аст. Ин ҷумлаҳоро мега такрор мекарданд. Ман гумон мебурдам, фикр мекардам ки ҷаноби Пайғамбар дига яъне сокит, яъне ин суханҳоро гуфтанша бас намекарда бошад. Яъне ин гуноҳҳо гуноҳҳои аз ҳама бузургтар ҳастанд. Яке аз онҳо чи ҳаст? Оқи падару модар. Дар ривояти дигар ҷаноб Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки саласатун қад ҳаррама аллоҳу алайҳи лҷанна, гуфтанд се гурӯҳи мардума Худованд барошон ҷанната ҳаром гардондааст. Яке аз онҳо мудминулхамр, инсоне ки давомнок яъне арақнӯшӣ мекунад, инсони майзада. Ва дигараш валъақ, инсоне ки оқи падару модар аст, инам Худованд барош ҷанната ҳаром гардонд. Ва дигараш даюс, инсоне ки даюс аст. Ҷаноб Пайғамбар гуфтанд даюс шахсияте аст ки нопокии аҳлша медонаву яъне ором намешавад, яъне сари роҳи ӯро намегирад, ӯро маън намекунад, медонад ки яъне занаш, духтараш, яъне наздикош баду нопок ҳастанд, фоҳиша ҳастанду яъне ӯ инҳоро маън намекунад. Ин ҷумларам Худованд барошон дӯзахта ҳаром гардондааст. Дар ривояти дигар ҷаноб Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки куллу зунуби юаххиру ллоҳу минҳа ма шаа ила явми лқиёма илла уқуқа лволидайн, гуфтанд тамоми гуноҳҳоро Худованд азобшуна таъхир мегузорад ба рӯзи қиёмата. Яъне инсон ҳар гуноҳе кард, дар рӯзи қиёмат баъд аз он Худованд ё ӯ шахсията мебахша ё ҷазош медиҳад. Гуфтанд магар оқи падару модара Худованд таъхир намегузора азобша. Хоб, فإن الله يعجله لصاحبه في الحياة الدنيا قبل مماته. گفتن پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم که انسانی که عاق پدر و مادره، او شخصیت خداوند در همی حیات دنیاش پیش از مردنش یعنی به یک بلا و به یک درد و به یک یعنی وزوینی سختی مبتلا و گرفتارش میگردن. یعنی عاق پدر و مادر خداوند در همین دنیا خارش میگردن و در همین دنیا به یک بلا و مصیبت گرفتار و مبتلاش میگردن. به همین خاطر از این گناه بزرگ انسان خیلی باید که حذر داشته باشه که خیلی عاق پدر و مادر گناهی بزرگ است. برادران عزیز.